дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ ҳамасола санаи 7 ноябр рӯзи театри тоҷик таҷлил карда мешавад. барҳақ дар баъзе манотиқи кишвар ҳатто то андозаи дилхоҳ театр тараққӣ кардаву пешрафта набошад ҳам ҳунармандон, актёрон ва ҳаводорони намоишҳои театрӣ кӯшиш мекунанд то дар сатҳи баланд ин рӯзро ҷашн гиранд. вобаста ба ин рӯз театри давлатии драмаи мусиқӣ ба номи Туҳфа Фузилова дар шаҳри Кунибудум намоиши театр барои ҳамаро ба саҳна гузошт, ки сокинону меҳмонони шаҳрро ба ваҷд овард. аксия аз ду қисм иборат буд. қисми якуми аксия бо номи театр барои кӯдакон буд, ки наздик ба 300 нафар бинандаи хурдсолро ба худ ҷалб намуд. барои онҳо барномаи махсуси шиносоӣ бо театр ва саҳнаву утоқи пардозкунии актёрон, маҳорати нақшофариву сухангӯӣ дар саҳна тарҳрезӣ шуда буд. экскурсия. дар рафти шиносоӣ бо театр кӯдакон оиди мафҳуми театр ва таърихи пайдоиши он ҳамзамон аз дастовардҳои бузурги театр ки метавон фахр намуд ва пайравӣ кард ошноӣ пайдо карданд. дар ин ҷо кӯдакону наврасон на танҳо сурудхониро омӯхтанд, балки дар нақше бозӣ карда дар ҳолати додашуда суруд сароиданд. ин гувоҳии он аст ки театри шаҳри Кунибудум дар ҳақиқат ҳам театри давлатии драмаи мусиқӣ мебошад. пас он меҳмонони кӯчаки театр маҳорати сураткашии худро сайқал доданд. ба онҳо иҷозат дода шуда буд ки ҳам дар рӯи варақ ва ҳам дар рӯи роҳи мумфарши назди даромадгоҳи театр сурат кашанд. ҳарчанд мавзӯъ озод буд, лекин дӯстроякон табрикномаҳоро бо гул барои рӯзи театр кашиданд ва ҳамзамон қаҳрамонони намоишҳои театриро офариданд. хурдсолони ба театр рафта бисёр бомаҳорат буданд. онҳо устокорона зӯча сохтанд. дар байни онҳо буданд нафароне ки зӯчаҳои аҷоиб ва зӯчаҳоро мувофиқи тасаввуроти худ сохта намоиши кӯтоҳу завқангезро бо ҳам бозиданд. дар охир барои ҳама иштирокчиён тӯҳфаҳои хотиравӣ аз ҷониби театр ва ҳамкорони театр тақдим карда шуд. дар қисми дуввуми аксия намоиши кори ишкамба гузошта шуд. ин нахустин намоиши хиёбонии театри Туҳфа Фузилова ба ҳисоб меравад. дар рӯзи ҷашн дар назди манораи Нурчабой, ки яке аз маконҳои серодамтарини шаҳр маҳсуб меёбад, намоиши кори ишкамба манзури тамошобинон карда шуд. бидуни эълону реклама барои тамошои кори ишкамба наздик ба 400 нафар дӯстдорони театр ҷамъ омаданд. дар нигоҳи онҳо дидан мумкин буд ки дербоз мунтазири чунин намоиш ҳастанд. кори ишкамба ва ҳамроҳонашро тамошобинон хуш пазируфтанд. рӯзи театр рӯзи хотирмонӣ буд, вале барои боз ҳам наздикӣ пайдо намудани мардум бо театру саҳнаҳои театрӣ чунин намоиш зиёд лозиманд. аксия бахшида ба рӯзи театри тоҷик бо дастгирии дафтари ҳамкории Швейтсария оид ба рушд дар Тоҷикистон баргузор гардид. нигинаи Сайфулло ва Хушнудидадо гузоришро махсус барои телевизиони 5 шаҳри Кунибудум омода намуданд.